ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Бародарони азиз, имрӯз тасмим гирифтам ки оиди ҳамин мошин Kia Stinger ки соли бароришаш 2018 аст, барои шумо як абзори кӯтоҳ кунам. оиди ин мошин маълумоти пурра барои шуморо пешкаш мегардонем ва аз он ҷумла ҳамин мошин фурӯшиам ҳаст. пас навора то охира тамошо мекунем. аз нархи навояш, аз функсияҳое ки дар ин мошин насб шудааст худатон боз бештар маълумот мегирен. пас навора то охира тамошо кунен, лайкора бугзорен ва ба шумо тамошои хубу бо фароғатро таманно дорем. ҳамин Kia Stinger-ро дар соли 2018 бренди Кореяи Ҷанубӣ, компанияи Gran Turismo Kia Stinger-ро муаррифӣ кард. мошин дар шакли варзишӣ хуб сохта шудааст, аз функсияҳои хело бисёр омода шудагӣ аст ки ва мегузарем ба қисмати комплектатсияи ҳамин мошин. Kia Stinger барои фурӯш дар ду вариант, яъне пешниҳод карда мешавад GT Line ва GT холӣ. мошинҳои нави модификатсияи GT Line бо муҳаррики D объёми D дорои 247 қувваи асп мебошад. ҳамин Fastback бо болиштҳои муҳофизати паҳлӯӣ, инчунин як қатор системаҳои муфид муҷаҳҳаз шудааст: ABS, EBD, ESP, HAS, SE, VSM ва ғайра. ҳамин функсияҳое ки дар боло зикр гардидааст бародаро ба ронанда дар ҳолати душвориҳо бисёр ёрии хуб мерасонад. ва дар қисмати мултимедияш бошад, яъне ки пайваст аст бо Apple CarPlay, Android Auto ва дигар функсияҳои бесими смартфон ҳам дорад. ва бинем бародаро ки микроклимати оптималӣ дар кабинаш ҳаст ки назорати иқлимро яъне муайян мекунад. мошин инчунин дорои тирезаҳои барқӣ барои ҳамаи дарҳо, курсиҳо ва курсиҳои пеш ва қафо гарм, хунук ҳамаш насб шудагӣ ҳастанд. камераҳои пушти сар, қафо, бар, сенсорҳои таваққуфгоҳии пеш ва ақиб, оинаҳои паҳлӯи рӯшноӣ дар ҳамин насб аст. дохили Kia Stinger GT Line бо чарм оро дода шудагӣ аст ва чархҳои мошин бо дискҳои аслӣ 18 оро дода шуданд, яъне ки дар хунон мегӯянд ки дискҳои размери 18, яъне ки дар ҳамин мошина аз он ҷумла дискаи 18 насб шудагӣ аст. ва бинем бародаро ки комплектатсияи ҳамин Kia Stinger дар чанд намуд пешниҳод карда шудааст: Comfort, GT Line, Lux, Prestang. дар ҳамин Kia Stinger бародаро моторҳои объёми D ва 3 насб карда шудагӣ аст. ва бинем ки объёми D 247 қувваи аспро дорад ва 3 бошад 370 қувваи аспро доро мебошад бародаро. ва суръатбахши ҳамин мошин то 100 км дар 5,3 сония, яъне ки баланд мехезад. аз 0 то 100 дар 5,3 сония ба 100 мерасад. ва расходи ҳамин мошин бошад бародаро максимум то 11 литра расход дорад дар 100 км роҳ. ва нархи ҳамин мошин бошад бародаро дар хунон 230,000 сомонӣ аст. аз он ҷумла ҳамин Kia Stinger соли 2018 ва рости гап аз ҳамин намуди мошин кам аст. аз ҳамин хотир мо хостем оиди ин мошин барои шуморо каме ҳам бошад як маълумотро пешкаш бигардонем. саломат бошед, раҳмат ки то ин вақт бо мо буден ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки барои шумо каме ҳам бошад як чизҳои фоидаовар пешкаш бигардонем. саломат бошед бародарони азиз.